ассалому алейкум тамошобинони азиз, умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мекунем видеои имрӯзаро аз анамхе материалои фасони хушро. Ино ламат ном доранд, материали ғавсакай. Медонед, бинед, вилюр боринай, аҷоиб хушро. Ина блескош намерава. На пишти мор. Се вай дора. Се рисунка дора. Сырх. Сангоша набинед, чиқа дизайнерский хушро задагиай. Пырра. Дарози пырра задагиай. Ина кабудшам ҳастай. Иш бо дигар таракай. Материал ҳеҷ намешава хушро. Нархиш 280 сомон, нархи як либосаш. Ина бинед, се гили аҷоибот фасон. Инчунин ҳастана ин намудо 220 сомони. Бинед, ин намудоям хушран. ин намуда материалиш чай? Ламиражи вилюри. Бинед. Ина марҳамат. Се ранг дора. Ана ин намуда боша ламиражои қаср меган ин намуда 170 сомон 3 метр шай. Сангошон беҳад зиёд задагиай бинед. Пырра. Ҳар яганами гулоша бинед. Санг задагиай. Пырра бо сангои кабуд. Санги кабуд ва сирх қиматтара чихеле ки медонед нисбат ба дигар санго. Ана як рангш иламиражи ира ламиражи қаср меган. Ҳозир дигар рангошам нишон метиҳам. Ина марҳамат фиолетовиш бо ҳаст. Сабзш ҳаст. 170 сомон як либосш. аз ҳисобе ки сангошон амха пырраи хушрӯ задагиай. ана ив ламираж глинав омадаги бидай. Бинед чихе хушрӯ. Вална. Сангш аҷоиб задагиай. Диннамуда. Бирӯзови сангчо. Бирӯзови сангча ва кабуд. Ламиражш корейский ламираж меган. Сабукага. Мха партуфта мистахча. Фақат як ранг дора айгил. Як ранг доштай. Як ранг дора, 3-4 ранг. Дар ҳақиқатам хушрӯ. Бинед. Чанд сма як либосаш? 170 сомон ҷойши дошт. 170 сомон будай. Марҳамат. Ай наздиктарак бо нишонтим. Агар санги зард қатӣ гиран арзонтар мешава ва иш камтар сангиш безебтар омадаги. Санги кабутиш ҳамихел қиматай. Фаҳмо, раҳмат. Санги зард агар шумо дар кор боша, мисол ки ҷои санги кабудда вай бо арзонтарак метия нархи 3 метрша. Хулас дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо дар бораи материалои ламираж. Бо мо бошед то видеоҳои оянда. Хайр.